афзоиши майдони кишти сабзавоту полезиҳо ва парвариши зерипленкагии онҳо барои фаровонии бозори кишвар ва ғанӣ гардондани буҷаи хоҷагиҳои хурдумиёнаи ҷумҳурӣ заминаи мусоид фароҳам меорад. Ин аст ки деҳқонони хоҷагиҳои хурдумиёнаи тобеи ҷамоати Акрам Ҳасанови ноҳияи шаҳри Нав сол то сол майдони кишти сабзавоту полезиҳо ва дигар намуди зироатҳои барвақтиро мувофиқи талаботи бозори дохилӣ ва берунӣ зиёд намуда фоидаи хуб ба даст меоранд. парвариши навъҳои гуногуни қулфинай, помидору бодиринг ва сирпиёзу гулкарамро айни ҳол метавон дар майдонҳои кушоди хоҷагиҳои деҳқонӣ мушоҳида намуд. деҳқонон иброз медоранд ки аз кишту парвариши полезиву сабзавот бахусус помидору бодиринг даромади хуб ба даст меоранд. асосан барои як маҳсулота баровардан ай таҳти дил меҳнат кардан лозим. агар ай таҳти дил меҳнат кунӣ, агар худо метиҳад. барои мисол мана ҳамин барои тарӯз корида ҳамин то ҳамин дараҷа расондан боду ҳоба нигоҳ накарда мана хеле ки медонистам барф шуд моҳи апрел ва 12 апрел ҳамин нигоҳ накарда мо бо оиламон якҷоя шуда меҳнат кардем. мана чӣ озуқоварӣ ки лозим аст ҳамин озуқоваро мо додем барои ватана обод кардан. ё ки маҳсулоте ки хоҷагӣ аст ҳамин арзон кардан ҳиссаи худро гузаронда истодем ки мана дар бозор мо тарвуза ман барорам бо ягон каси дигар барорад, албатта тарвуз арзон мешавад. ё ин ки дигар мана картошкаам ҳозир қимат, камтар картошка корида будем, худо ба шукр ваям камтар шуд, 1 тонна картошка гирифтем. дар маҷмӯъ дар мавсими имсолаи кишти баҳорӣ то имрӯз дар ҳудуди ҷамоати Акрам Ҳасанови ноҳияи шаҳри Нав дар майдони наздик ба 100 гектар парвариши сабзавоту полезиҳо дар майдонҳои кушод, гарбхонаҳо ва зерипленкагиҳо ба роҳ монда шудааст ва кишти ин намуди маҳсулоти кишоварзӣ идома дорад. мо ба деҳқонӣ машғул ҳастем. чӣ хеле мебинед, ҳамаи ҳосилҳои кишт намудаамон хуб аст. ҳамроҳи падар модарам ва аҳли оилаамон меҳнат мекунем. аз ҳисоби даромадҳоямон зиндагиамонро пеш мебарем. мо деҳқонон ҳамеша ҳаракат мекунем ки бозорҳои шаҳру ноҳияҳои кишварамонро бо маҳсулотҳои тару тоза таъмин намоем. машғулияти асосии мардуми ҷамоати Акрам Ҳасанови ноҳияи шаҳри Нав кишоварзӣ буда бо назардошти имкониятҳо сокинон кӯшиш менамоянд ки рушди истеҳсоли маҳсулоти тару тозаро афзун намуда дар таъмини амнияти озуқавории кишвар саҳми арзанда гузоранд. бо ин мақсад ҳар ваҷаб замини ҳосилхез аз ҷониби деҳқонони заҳматпешаи ин минтақа самаранок истифода бурда мешавад. гузориши соҳибнур Абдурасулов, Хуршед Алимов аз ноҳияи шаҳри Нав барои барномаи иттилоъоти Навид.